акай доктор қурбону чавум ака мана дар 3 солагӣ малакай хатна кардаган лозим нест ин одамо мара дуздида овардаган мехоҳанд кушанд халос кун мара ака ҷои илтимос қурбону чавум аракай пулашо дода бисмиллаҳи раҳмони раҳим ака суннати охи ҳама мара хатна кардагиам агар бовар намекунӣ ака ку мана خب خدایا انا باید او чияй ёри диҳед бародар бача ту дарахт намебурӣ ё икати тавара чӣ кор мекунӣ من بیعقل бародарам ту ҳастӣ қасам мехӯрам ки 7 пушта тозае бародар خاموش باش داد بیزن خاموش ёри диҳед خاموش باش خدا تو را هدایت کن қадар ваз буда بس کن قریب تمام کرده ба фикрам поблат хурд мегум мора дарам яксолагимо хатна кардан ҳеҷ дар парда нафаҳмидем эътимодатонро гиред ин қадар мардҳои серҷоғ ҳастед тезку бародар ки надурам худоё мебуране یاریم کن تو داد زدن گیر акай доктор илтимос ин корро накун дард ёфтаме باز کن فریاد رو باید تو به ما رحمت کنی